дуруд ба дӯстони азиз, ба мухлисони гӯштини ҷудо. Инак рӯзи дуввуми рақобатҳои инфиродии паҳлавонон дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар мактаби маҳорати ёлии варзиш оид ба намудҳои гӯштӣ оғоз мегардад. имрӯз ҳам сабқатҳоро мо аз вазни то 81 кило манзури шумо мекунем. боварӣ дорем ки имрӯз ҳам чун Ҷабборов бо Шарифзода ки андари майдон омаданд, ҳоло мо аз нирӯсанҷии ҳар ду паҳлавон албатта боз як лаҳзае ҳам бошад таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ кор сомон меёбад. ва барростӣ ба ҳолати асекоми бисёр ҳам фурсати муносиб буд. Шарифзода ин корро хуб шурӯъ кард, аммо иштибоҳ намуд ки бо дарёфти имтиёзи аввали Ҷабборов албатта як замина гузошт ва акнун паҳлавонон боз қувваозмоиро ҳам дар раванди муборизаи имрӯза идома хоҳанд дод. ва дар даври аввал акнун чун паҳлавони аввалин инҷо мебинем ки Меҳробҷонзода аз вилояти Суғдозод аст, Умед Ҷабборов бо хилъати сафед аст, Саидалӣ Шарифзода аз дастаи Душанбе ду. ҳоло як ҳаракати рақибро ҳам муқовимат карду дар ин ҷараён боз фаъолтар шуд ва Умед Ҷабборов алон бо як имтиёзи вазари пешсаф аст. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ собит кард ки имрӯз ҳам ҷавонон бисёр як таваҷҷӯҳи хуб ҳам доранд. ба рафти нерӯсанҷӣ боз ҳам Шарифзода ҳунарнамоии ҷолиби худро ҳам зам карду соҳиби вазаре шид. Аммо Ҳусайн Исҳоқов довари ҷавони мусобиқот ба ин албатта андаке нигаронӣ дорад. мо ба ҳолати такрор таваҷҷӯҳ мекунем ки Шарифзода кӯшиши муқобили худро чӣ гуна анҷом дод ва дар ин раванд чӣ корро барои баробар кардани натиҷаи нерӯсанҷӣ хотима дод. воқеан ҳам ба вазари чун ишора буд, дақиқ ҳам довар дар ин замина собит кард ки иштибоҳ нест ва акнун муборизаи паҳлавонон боз ҳам идома хоҳад ёфт. баробариро боз ҳам дар талоши варзишгарон хоҳем дид. инҷо ҳам акнун дар андаке то ҳол барои 2 дақиқаи сабқати паҳлавонон сонияҳои ба шумор аст. Шарифзода талош мекунад. Саидалӣ дафъан низ бо ҳаракати беҳтари худ дар ин самт, дар ин замина, яъне ҷиҳати дарёфти имтиёзи зарурӣ боз ҳам комёб нашуд. аз ҳар ду ҷониб талошу муборизаи паҳлавонон пай дар пай боз ҳам беҳтар мешавад. ҳаракати паҳлавонон дар парте шояд натиҷа бахш бошад, аммо на. Умед Ҷабборов ин корро беҳтар анҷом надод. ба идомаи муборизаи паҳлавонон агар таваҷҷӯҳ кунем, боз ҳам Умед Ҷабборов ғайриқоида чун амал кард, иштибоҳ намуд ва баъдан дар рафти ин мубориза дигарбора ҳам Шарифзода барои дарёфти фурсати муносиб кӯшиш мекунад. акнун сус шуд қувваозмоии паҳлавонон ба ростӣ баъд аз дақиқаи дуюми мубориза. ой бисёр ҳам акси амал ва ҳолати хеле беҳтарро ҳам Шарифзода хуб истифода кард ва дар ин диддор тавонист ки
ғалаба ба даст оварад ва бо Меҳробҷонзода акнун ин варзишгар дар даври дуввум нерӯ хоҳад санҷид. мо таваҷҷӯҳ мекунем боз ҳам ба маърифии дигарон, ба паҳлавонони вазни то 81 кило ки ҳоло ба майдон омаданд. бисёр ҳам фурсати муносиб буд барои имтиёзи аввалин, аммо нуқтаи ниҳоӣ кӯшиши Саъдуллоев Муҳаммад он қадар беҳтар ба назар нарасид. Муҳаммад дигарбора ҳам ҳоло муборизаро боз ҳам пуршидатар мекунад. Мирзо Ализода Мансур ин паҳлавони дастаи Душанбе як аст ки бо хилъати кабуд дар майдон аст ва Муҳаммад Саъдуллоев паҳлавоне ки мебинем бо хилъати сафед бисёр ҷасорати хуб ҳам дорад. Азизҷон Акрамов аллакай ин паҳлавон дар даври аввал озод аст ва ғолиби ин ҷуфт бо ана ҳамин Азизҷон Акрамов қувва озмоӣ хоҳад кард. ба рафти муборизаи паҳлавонон акнун мо андаке чун таваққуф кардем, чунки Мирзо Ализода назди духтур рафт ва сипас ба иштибоҳ роҳ дод ва акнун Саъдуллоев тавонист ки дар раванди талошаш инҷо ҳам фурсати муносибро дарёбад, аз рақиб имтиёзи вазариро ба осонӣ ситонид. кораш беҳтар шуд фикр мекунам, чун дар дақиқаи аввал ҳам мушоҳида мегардид ки Муҳаммад Саъдуллоев маҳораташ нисбат ба рақибаш андаке афзалтар аст ва бисёр дилпурона қуввоозмоӣ мекунад. бибинед ҳамлаҳояш бештаранд, бисёр ҳам пай дар пай. шидо акнун Ҳусайн Исҳоқов довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ба Мирзо Ализода ҳоло шидо дод. паҳлавонони ҷавон дар майдони имрӯза албатта бисёранд ки ба онҳо таваҷҷӯҳ карданд ва муаррифии онҳо ҳам ба ростӣ инҷо дар хусуси муваффақияту дастовардҳои онҳо ҳам ҳарф задан албатта ба маврид аст. оҳиста оҳиста наврасӣ замоне буд ки аллакай паҳлавонони беҳтар комёбу даст боло шуданд ва ба ин овони ҷавонӣ расиданд ки ҳоло мо мебинем ки паҳлавонони хеле бо истеъдод ҳам дар мамлакат зиёд шуданд. ин хуб аст. албатта Муҳаммад вазари пон сари вақт ба матлаби худ расид. дар рафти Муҳаммад Саъдуллоев бисёр ҳам дилпурона худро нишон дод ва дақиқ собит кард ки дар ин вазн дар даври аввал нисбат ба Мансур хеле ҳунараш фарқкунанда аст. Муҳаммад Абдуҷалилов дар даври аввал озод аст. Фирӯз Азиззода ҳам дар даври аввал озод аст. акнун Муҳаммад Шокирзода
Бузургмеҳр аз вилояти Суғд ва Роиб Раҳмонов ба майдон хоҳанд омад. ин чеҳра Муҳаммад Шокирзода бузургмеҳр аз вилояти Суғд аст. Исҳоқов Ҳусайн, Ҳасан ва Ҳусайн бародарон ҳам дар гӯшини ҷудо дар мамлакат як маҳбубияти хоси худро доранд. дар гӯштини миллӣ ҳам ин ҷавон алон дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ ба ҳайси довар фаъолият мекунад ва Ризқиддин Раҷабов боз ҳам мураббии шаҳри Ваҳдат, чанд тан аз устодони чашми кордони соҳа интизори ба майдон баромадани шогирдони худанд. ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба Муҳаммад Шокирзода Бузургмеҳр ва Раҳмонов, ки ин чеҳра ҳам он қадар дастоварди бузург надорад. варзишгари хилъати кабуд ба бар карда, ба ин нигоҳ накарда, агар аз боло аз камарбанди рақиб дорад ҷиҳати дарёфти имтиёз боз фурсат муносиб мешавад. аммо Муҳаммад Шокирзода Бузургмеҳр, ки ин паҳлавони вилояти Суғд аз бо ҳарду ҳам дар як ҳолати мусоиданд ва дар мавриди сайқал ёфтани маҳорати паҳлавонони наврас ва ҷавони вилояти Суғд месазад, ки албатта бо камоли шоиста ҳарф занем. як ҳаракати Бузургмеҳр ҳам бисёр мансубият ба ҳамон амали хеле маъмули ҳалуки дохиларо бо суръат буд ва дар Суғд ҷудои ҷавонон наврасон бештар рушд кардааст. дар ноҳияи Ҷаборрасулу фалалхусус дар бошгоҳҳои варзишӣ Ланглиф, Зарафшон, Спитамен ва дар ноҳияи Мастчоҳ ҳам таҳти роҳбарии бародарон Фаридун ва Мирзо Ҷовид Умедовҳо ҳам равнақи ҷудои наврасонро хеле васф кардан ҳам ба маврид аст. ҳоло дар ҷараёни мусобиқоти имрӯза мебинем, ки ҳарду паҳлавон ва Бузургмеҳр Муҳаммад Шокирзода боз ҷуръату тавону ғайраташ ана ҳамин чеҳра хеле хуб аст барои хотимаи бобарори ду ҳаракате, ки дар замоне ки аз боло дошт. аз боло доштан ва ё қапидан ва аввалин шуда ҳаракат ташаббускорӣ кардан хеле хуб аст. ана ҳамин лаҳзае ки боз Бузургмеҳру ин гуфтаҳоро метавонад собит зад. бале вазари ҳаст ҳолати ба тахта пушт. акнун ин фурсати коме ҳам ба миён наомад ва дар ин раванд аллакай Муҳаммад Шокирзода ин гуфтаҳои моро, васфи моро ҳам дақиқан тасдиқ кард, ки ҳунараш бале андаке боз нисбат ба рақибаш афзалӣ дорад. дар дигар минтақаҳо ҳам бояд миёни наврасон ва баъдан ҷавонон таваҷҷӯҳ ба гӯшини ҷудо бештар бошад. бисёр ҳаракати Бузургмеҳр ҳам бубинед дар кӯшиши ҳолати рост будан ва баъдан ҳам ба замин ё ба ҳолати партер нигарон шудан, яъне таваҷҷӯҳ карданаш ҳам хуб аст. одатан ин амалҳо дар бархе аз паҳлавонони мо, дар аксари паҳлавонони мо сарфи назар мешавад. вақте меафтанд дигар ҳаракати изофа, кӯшиши дигар барои дарёфти фурсатҳои муносиби партерӣ намекунанд. Раҳмонов маълум аст, ки ҳарос дорад. бубинед ҳарду ҳам аз сари ёсини якдигар ва аз боло хуб доштанд. касе ки суратафзоӣ кунад
یا ملکه بهتر داشته باشد در این را وند نه حرکت تا به هم نقطه ضروری از جانب رحمانوف انجام نیافت. بسیار هم مساعد بود. محمد شاکرزاده بزرگمهر رحمانوف اندکی اشتباه کرد. اون حالت اندکی پیشتر بود که چون به سر افریدنش هم از استثنا دور نبود. شیدو گرفت. لحظه دیگر هم برای بزرگمهر امکان پذیر است. باز هم سری بزرگمهر اینجا هم پستر بود، یعنی به زمین افتیدن این حالت خنساک مکه ورزشگر از رقابت ها محروم می شود، رانده می شود از مسابقات. از این نقطه نظر بسیار باید جدی‌تر مناسبت کند. خود بزرگمهر که امتیاز دارد 7 ثانیه دیگر تا به خاتمه مبارزه دوری اولی سبقت پهلوانان باقی مانده است. کمربند اکنون اندکی باز هم اینجا استوارتر، نه به همون ترتیب درست باید. بله 7 ثانیه دیگر یگان فکر میکنم نقش ندارد برای رحمانوف. با همین ترتیب اکنون بزرگمهر به مرحله دوم راه یافت. محمد شاکرزاده الیمپیاد با محمد شاکرزاده داده می شود. ایوادی دواری برای گلی سایمرادی اولی علیداد علیف در دوری اول آزاد است. ما اکنون نیروسنجی های پهلوانان رو باز هم در زیر در خصوص آزاد بودن علیداد علیف گفتیم. رضایف شادمان از دسته دوشنبه دو رقیب را در حالت بد تخت پشت نگاه داشتن دریافت. دستپرور باشگاهی ورزشی کانیگورد شهر دوشنبه دقیقا هم بسیار هم حبیبوف را دچار شکست کرد و پیش از مهلت این پهلوان به کامیابی دست یافت و به مرحله دیگر برآمد. این در دانشگاه دولتی حقوق شهر اورال روسیه تمرین میکند. پهلوانی که خلعت سفید داشت و امروز هم فرصت یافت در این مسابقات سطح جمهوری در تاجیکستان شرکت ورزید که به هیئت منتخب ما شامل شود و رضای بسیار مهارت خوب هم نشان داد. احسن اودینایف تقوی مرادزاده و دیروز هم رقابت ها را چون ما دیدیم که خیلی جالبتر شدن. همین دستپروری باشگاهی ورزشی کانیگورد محمد صالح قوتوف هم به دریافت زینه اول دستپرور دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان شرفیاب شد با دریافت 5 غلبه. این هم موفقیت همین باشگاه محسوب می‌یابد و باز هم کلوب های زرافشان و لنگلیف ناحیه مسچوح و باز ورزشگران وستن و چندین باشگاه های دیگر حالا در جریان باز هم تلاش موفقیت در وزن تا 81 کیلو قرار دارند. اودینایف حکیم پهلوانی که خلعت سفید دارد
тағойзода муин варзишгаре ки бо хилати кабуд аст. акнун дар раванди сабқате ки аллакай 2 дақиқааш ҳамсипарӣ мешавад, мо фаъолро то кунун мушоҳида намекунем. ҳаким модинаев ана ҳамин чеҳра ва тағойзода муин паҳлавони хилати кабуд ба бар карда дар даври аввали нирӯсанҷӣ вазни то 81 кило талоши паҳлавонон ҳам бо суръаттар мешавад. доварони ҷавон инҷо ҳам бештаранд. бароси чеҳрае ки ҳакамӣ мекунад он қадар барои мо ҳам ошно нест. ва дар гилеми дигар ҳам боз вазни дигар рақобатҳояш шурӯъ гаштаанд. дар як вақт албатта дар вазни гарони ин мусобиқот ҳолати нигоҳдошти ба тахтапушт фаро нарасидааст. бояд тағои муродзода зуд пояшро аз миёни пойҳои рақиб берун кунад ва баъдан ин ҳолатро хуб истифода кунад, аммо натавонист. шидо ба Одинаев ҳаким дода шуд. имконияти хуб аз даст рафт. ҳаким Одинаев ҳоло ҷуръат мекунад ки боз рақибро акнун боз бубинед инҷо ҳам фурсати буғӣ кардан ҳам ҳолати нигоҳдошти тахтапушт ана ҳамин фурсати асекомею боз ҳамла додани даст, аммо инҷо на пои рақиб ҳам пои ҳарифро зери фишор қарор дод ва нагузошт ки ин фурсати муносиб барои ҳаким Одинаев фароҳам шавад. албатта барои дарёфти чеҳраҳои асел имрӯз ҳам масъулин муваззафанд. ғолибони ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ чемпионати осиёро хат мегирад. ипон ҳаким Одинаев ҳам ҷуръати хуб кард ва дар ин фурсат партофташ ҳам саривақтӣ буд. ипон ва ба даври дуюм баромад. боз ҳам исматов дар даври аввал озод аст. бо Одинаев дар марҳилаи дуюм рақобат хоҳад кард. меҳроб мирзоев ҳам дар даври аввал озод аст ва хушдилов соҳиб аз дастаи душанбе 2 ва икромов аз дастаи шаҳру аз вилояти суғд.
иқбол икромов аз вилояти суғд аст. варзишгари хилати кабуд ба бар карда. хушдилов бо хилати сафед аст. даври аввали муборизаи паҳлавонон. хушдилов шидо гирифт барои аз майдон берун шуданаш. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ чеҳраҳои арзандаро муаррифӣ хоҳад кард. баъди ин аввали моҳи октябр дар кишвари лубнон мусобиқоти қаҳрамонии осиё боид ба ҷудо миёни ҷавонон баргузор мегардад. ба иқбол икромов ҳам бинобар сабаби аз майдон берун шуданаш довар шидо дод. ҳар ду паҳлавон ҳам бо ҳамон иллати аз майдон берун шуданашон муҷозот гардиданд. хушдилов бо ҳамон тартиби қуввасанҷияш инҷо аввалан мубориза бурд. дар дақиқаи аввал ду кӯшиши дигарро ҳам хуб шурӯъ кард, аммо иштибоҳ намуд. ва акнун иқбол икромов ҳам дар раванди мубориза хост ки андаке афзали матонаташро нишон диҳад ва баробарист инҷо баростӣ ҳам дар муҷозот ҳам барои талоши имтиёзи аввалӣ ва зари. ҳоло нафари маҳораташ афзал бударо мо баростӣ намебинем. дар гилеми дигар паҳлавонони вазни гарон ҳунарнамоӣ доранд. имрӯз ҳам мо шоҳиди муборизаи паҳлавонон дар вазни 81, 90, 100 ва ҳамчунин ҷамъи 100 кило хоҳем шуд. боз ҳам хушдилов кӯшиш мекунад ва акнун маълум аст ки паҳлавонон гӯштӣ нагирифтанд. боз ҳам ҳар ду муҷозот шуданд. бо ҳамин сабаб кашол додани вақт, кашмукашиҳои бенатиҷа бароси мухлисонро ҳам хастаҳол мекунад. хушдилов ҳоло боз ҳаракати дигар. бисёр ҳам рақибони нобобанд. яке канориро ба самти чап бештар талош мекунад ва дигаре ба канори рост. яъне чунин ҳарифон бисёр ҳам нобобанд. нерӯсанҷии варзишгарон он қадар табъи дил сурат намегирад. иқбол шояд акнун як тавсияи комроншоҳро ҳам хуб истифода кунад дар талоши даври аввали мусобиқоти имрӯзаи ҷумҳуриявӣ. фикр мекунам ки довар ҳам бо дар назардошти фурсатҳо, имкониятҳои пай дар пае ки бештар буд, хушдилов инҷо ҳам иштибоҳ кард, яктарафа дошт ва икромов дар ин мубориза бо ҳамон силсила шидоҳои рақибаш ғалабаро ба даст овард ва ба марҳилаи дуюм роҳ ёфт. бо меҳроб мирзоев ин варзишгар дар даври дуюм рақобат хоҳад кард. ҷуфти охирини даври аввал абдусаломов саид муъмин, ана ҳамин чеҳра. ин паҳлавон аз дастаи душанбеи ду саид мухторзода насабаш. саид акбар ном дорад.
паҳлавононе ки гуфтем он қадар маъруфият ҳам надоранд ва малакаашон ҳам он қадар воло нест. ба ҳар нав аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, аз дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ натиҷаи беҳтар ба даст оварданд ва ба ин давраи ҳассос мусобиқаи ҷумҳуриявиро хат гирифтанд ки боз ҳам вақт довари барҳақ аст ва чӣ гуна бисёр ҳам ҷасорати хуби саид мухторзода инҷо ҳам ба назар расид. саид мухторзода аз дастаи душанбе 2 аст. саид мумин абдусаломов аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, ана ҳамин тарз ҳаракат кардан, яъне ҳарифро давонидан ба самти чап ё рост, ин ҳам як тактикаи бисёр хуб аст. ин мухлисӣ барои паҳлавонони гаронвазни гилеми дуюм буд. дар гилеми вазни то 81 ҳоло ғолиб ё нафари комёбро мо намебинем. баъди рақобати ин ду паҳлавон акнун даври дуюми муборизаи варзишгарон дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ шурӯъ хоҳад шуд. маҷбур аст довар ки инҷо ҳам як хулосаи амиқ барорад. шедо ба паҳлавони хилъати кабуддошта саид мухторзода, абдусаломо бубинед ки дар вақти истифодаи усул андаке сарфи назар кард, ақибнишинӣ намуд ва баъдан ба ҳолати дигари фурсати дарёфти имтиёз яъне партерӣ руҷӯъ кард, аммо комёб нашуд. ҷавонон имрӯз албатта бисёр ҳам бо ҷуръат майдондорӣ карда истоданд. абдусаломов боз ҳаракати дигар, аммо на, ин тарзи майдондорӣ беҳтар нест. усули сари китф бо доштани даст ҳаракатҳои ба маврид зеботар анҷом меёбад. дақиқаи охирини муборизаи паҳлавонон дар гилеми якум дар вазни то 81 кило. ба ростӣ омодагии ҳар ду паҳлавон ҳам дар як сатҳ қарор дорад. ҳам абдусаломов ва ҳам саид мухторзода. имтиёз нест. довар ҳам ба раванди муборизаи паҳлавонон эътибор медиҳад. амалкардҳое ки ба ҳамон ҳаракатҳои дар замин мансуб аст ҳоло ҳам хуб нест. фикр мекунам мо ба ҳамон имтиёзи тиллоӣ таваҷҷӯҳ хоҳем кард.
اگر چنین شود این در روز دوم مسابقه جمهوریوی باری اول ما شاهد دریافت امتیاز طلایی خواهیم شد. بله همین طور هم شد. در وقت اضافه اکنون هر دو پهلوانی که بسیار حراسیده گوشین میگیرند با پیش رفتنشان با جرأت حمله کردنشان اونقدر مشاهده نمی شود. عبدالسلامов خسته شد براستی نسبت به رقیبش. بعد دفاع تکیه میکند. بله اکنون از بالا داشتن بهتر است برای سعید مختارزاده. حالت بوغی کردن جریان میگیرد. تسلیم شد سعید مختارزاده در دقیقه دوم وقت اضافه با اصول بوغی کردن رقیب را شکست داد. دور دوم اکنون آغاز می شود. در وزن تا 81 کیلو مهراب جانزاده موجب و شریف زاده سیدعلی. مهراب جانزاده شریف زاده تیاری بینم. اکرم حدیث جان سعدالله محمد تیاری بینم. مهراب جانزاده این پهلوانی قشنگی باشگاه ورزشی جبار رسولوف زرافشان ناحیه جبار رسولوف است. شریف زاده سیدعلی از دسته دوشنبه 2 پهلوانی که در دوره اول امید جباروف را مغلوب کرد. مهراب جانزاده در دوره اول آزاد بود. پهلوان سوقدی در مسابقه جمهوریوی میان جوانان سال قبل زینه اول را گرفت. بعدا هم در مقابل سنت الله لایق ایستادگی کرده نتوانست. در سبقت ریتینگی جمهوریوی ناکام شد و حالا اکنون شریف زاده اینجا هم اشتباه کرد. شیدو گرفت. تیاری بینا المرولوف ابراهیم نظیرов دولتجان. پهلوان سوقدی چون به گوشین کمربندی هم یک توجه بهتر داشت و در مسابقه های قبلی با همون استفاده اصول جفت نزدیک کردن و فشار آوردن توسط همون کمربندی اندکی هنر این ورزشگر را هم شاهد بودیم. حالا بسیار فرصت خوب دارد. قوای جسمانیش خیلی فرق کننده است اما در پارتر سرفهمی استفاده این عملهای جالب را ندارد. آن طرزی که وانمود کرد چنین نیست. باید که گریبانی رقیب را موازنت را وزن خود را به دیگر طرف دست و بازی رقیب و در مجموع یک فلسفه غنی و کاملا
шакли дигари истифода барӣ ё усулҳои дигар бояд инҷо мавриди назар бошад. аммо омодагии ҷисмонияш хуб ба назар мерасад. базари ҳолати ба тахта пушт нест. Олимпиад дар Рамон Мансур дода мешавад. дар талоши муборизаи паҳлавононе ки мебинем акнун дар даври дуюм ҷуфти аввал аст. Ҳусейнов Фарзӣ, дастпарвари бошгоҳи варзиши зарафшони ноҳияи ҷабор расулов бо як вазари пешсаф аст. ҳоло қисмати ҳассоси ин нирӯсанҷӣ сипарӣ шуд. паҳлавони суғдӣ як қадам ба сӯи пеш ниҳод. шарифзода ки дар даври аввал ҷабборовро мағлуб кард, дар муборизаи дуюм акнун дучори шикаст аст. дақиқаи охирини талоши паҳлавонон. инҷо чеҳраҳои хеле сазовор миёни ҷавонон зиёд аст ки оҳиста оҳиста онҳо ҳам ба майдон меоянд. баъди ин давр албатта мо агар имрӯз меҳроб ҷонзода ғалаба ба даст оварад, баъдан боз ҳам Акрамов, Саъдуллоев андари майдон мешаванд. инҳо ҳам паҳлавонони хубанд. баъди ин Абдуҷалилов ва Азиззода Фирӯз, ин ҳам сабқати хеле ҳассос. Муҳаммад Шокирзодаву Алиев Алидод ва нафари тасодуфӣ нест. дар миёни ҷавонон ҳамин чеҳраҳо хеле арзанданд. ҳунарашон ҳам авҷи тоза гирифт дар як соли охир. вақт анҷом ёфт. Ҳусейнов Бобохонов, меҳроб ҷонзода ба даври сеюм баромад. Олимпиад ба Меҳроб ҷонзода дода мешавад. рақиби паҳлавони суғдӣ баъди муайян анҷом ёфтани рақобати Акрамов ва Саъдуллоев муайян мегардад. Акрамов ва Саъдуллоев ҳоло майдонро зина медиҳанд. Абдуҷалилов, Азиззода. Акрамов бо хилъати сафед аст. Абдуҷалилов, Саъдуллоев бо хилъати Зода. кабуд. Акрамов дар даври аввал озод буд. Саъдуллоев Мирзо Ализода Мансурро дар даври аввал дучори шикаст кард ва ба ин марҳила роҳ ёфт. мо сабқатҳои даври дуюмро бинандагони азиз манзури шумо намуда истодаем ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ инҷо ҳам дар рӯзи дуюм аз ҳама муддаиёни зиёд ки 23 нафарро ташкил мекард дар вазни то 81 кило буд. кашмокашиҳои паҳлавонон акнун натиҷабахш нест то ин муддат. дақиқаи дуюми рақобатро мо тамошо дорем.
аз рафти нерӯсанҷӣ бармеояд ки воқеан ҳам довар бояд барои суръатафзоӣ ва беҳтар ҷараён гирифтани ин рақобат ва фориғболии паҳлавонон инҷо андаке таваҷҷӯҳ кунад ва шидо паҳлавононро дар пеш аст. Агар анакнун кор ранги дигар гирифт. Бояд ки дар 4 дақиқа чӣ гуна варзишгари масъулиятдор ба майдон меояд ва таваҷҷӯҳ ба натиҷаи беҳтар намекунад ва ақибнишинӣ мекунад. Бо суръат бояд инҷа талош кард. Як бор аз коргардон ҳам Фирӯз Бахтибеков хоҳиш мекунем ҳамин партофро манзури мо кунанд. Ман фикр дорам ки дар раванди талош андаке афзалии маҳорат буд. Бедорид гар бубинем ки чӣ гуна фурсати муносиб дар раванди талош ба миён омад, аммо ҳолати такя хеле наздикӣ ҳам ба вазаре дошт ва сардовари мусобиқот довари болои гилем ҳам ин ҳаракатро ҳеҷ баҳогузорӣ карданд. муҳаммад Саъдуллоев инҷо баросӣ каме саросима шуд. ба Акрамов акнун шидо доданд. баросӣ азизҷон Акрамовро акнун нав баросӣ шинохтам. Ин чеҳра аз шаҳри Турсунзода аст, аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ. сулолаи Акрамовҳо ҳам Темуру ҳам Собиру ҳам Қурбон Акрамовҳо се бародарон солиёни тӯлонӣ ҳам майдондорӣ мекарданд ва махсусан Темуру Собир ки чун чеҳраҳои саршиноси куштини миллӣ ва ҷудои кишвар муаррифӣ шуда буданд. ин паҳлавон азиз Акрамов фарзанди собиқ паҳлавони шӯҳратдёри майдонҳои куштини суннатӣ Темур Акрамов аст. ай ҳаракати Саъдуллоев ҳам хуб буд. муҳаммад инҷо бисёр ҷуръат кард, аммо дастро кӯтоҳтар медошт, беҳтар буд. яъне ҳангоми доштан аз оринҷи рақиб агар боз ҳам муфассалтар саҳеҳтар инҷо коросомон медод, аллакай хотимааш ҳам хуб ба назар мерасид. ай ҳолати дигаре ба тахтапӯш нигоҳ доштан чун фаро мерасад барои муҳаммад Саъдуллоев. бале 10 сония аллакай вазари аст. муҳаммад Саъдуллоев ҳарифро дар фурсати муносиб дарёфт. 20 сония чун пушти сар мегардад ва бо ҳамин тартиб ҳам муҳаммад Саъдуллоев рақибашро шикаст дод. навакак ин чеҳраро муаррифӣ кардем, аммо сазовор будани номи падарро нишон надод. азизҷон Акрамов мағлуб шуд ва Саъдуллоев аз ин марҳила натиҷаи хубро ба даст овард ва ба марҳилаи 4-1 ниҳоӣ баромад. бо Меҳробҷонзода акнун Саъдуллоев нерӯ хоҳад санҷид. даъват карда мешавад. абдуҷалилов муҳаммад ва Фирӯз Азиззода ҳоло ба майдон хоҳанд баромад. ҳар ду паҳлавон дар даври аввал озод буданд. акнун баъди чанд лаҳзае мо шоҳиди рақобатҳои ҷолиб мешавем. муҳаммад Шокирзода файёз Абдуҷалилзода коргардон ҳам бисёр пешдастӣ карданд. қиблагоҳи муҳаммад Абдуҷалилзода як тан аз чеҳраҳои саршиноси куштини ҷудо дар солҳои 1999 то соли 2007 ки маҳорати Файёзро мо дар майдонҳои бошукӯҳ хеле
зиёд дида будем ва шоҳид ҳам будем ки чӣ гуна дар миёни паҳлавонони кишварҳои осиёи марказӣ дар тантанаҳои наврӯзи варзишгоҳи марказӣ ҳунарнамоӣ карда буд ва дастболо ҳам шуда буд. бетаваҷҷӯҳ мекунем акнун ба ин рақобати хеле ҷолибу ҳассос. иштирокчии мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон муҳаммад абдуҷалилзода хилъати сафед дорад. фирӯз азиззода бо хилъати кабуд аст. дақиқаи аввали муборизаи паҳлавонони вазнашон то 81 кило дар даври дуюм, чун дар хусуси озод будани даври аввал гуфтем, воқеан ҳам як фарҳанг фалсафаи шоистаи мухлисӣ از نامی حاجی бисёр дар сатҳи зарурӣ علی و مخلصان یک جهان تشکر کی имрӯз ҳам низоми дуруст кори шоиста, воқеан ҳам самимияти хуби майдондорӣ, ҳунари волои ҳамаи мухлисон ки имрӯз ҳам дар ҳақиқат кумитаи интизом барои риоя кардани ин ҳолат хеле ҷолибтарин корро анҷом дод. вазари ба муҳаммад абдуҷалилзода бисёр ҳам накнун мусоид аст. 10 сонияи дигар ҷиҳати дарёфти ана ҳамон вазари дуюм. бале, абдуҷалилзода акнун дар дидори аввали худ اولویت با ғалаба ба даст овард. عبدالزاده محمد داده می شود. ва муҳаммад шокирзода бо ҳамроҳии алидод алиев баъди чанд лаҳзае ба майдон хоҳанд омад. бисёр бо истеъдоди хуб ҳам شادمان عمر سیداکبر нирӯсанҷӣ шурӯъ шуд. алиев бо муҳаммад шокирзода майдонро хеле зиннат доданд ва заре ба алиев дода мешавад. бале, акнун идомаи сабқати паҳлавонон фикр мекунам боз пуршиддат мешавад. ғолиби ин ҷуфтро абдуҷалилзода муҳаммад интизор аст. муҳаммад шокирзода дар даври аввал раҳмоновро шикаст дод, ба даври дуюм омад. алидод алиев дар даври аввал озод буд ва бо ҳамин тартиб мо сабқатҳои паҳлавононро дар марҳилаи як ҳаштниҳоӣ тамошо дорем. барои рохат ба нирӯсанҷии чорякниҳоӣ ҳоло акнун як фурсати дигар ҳаст ки абдуҷалилзода чун рақибро интизор аст ва муҳаммад шокирзода ва алидод алиев ҳар ду ҳам паҳлавони умедбахше ки дар ин ҷараён мо мушоҳида кардем. воқеан ҳам барои дарёфти фурсати муносиб
фурсати муносиб буд. бале, имтиёзи арзандаро ҳам паҳлавон ба даст овард. ҳолате ба тахтапӯш нигоҳ доштан акнун барои муҳаммад шокирзода. фарро мерасад. на, ё чӣ гуна инҷо ҳам довар метавонад дар рафти ва зарӣ шуд. ҳарду ҳам соҳиби имтиёз шуданд. муҳаммад шокирзода як ғалаба дорад ва алиев дар даври аввал озод буд. ва марҳилаи аввалини сабқати худро ҳам дар аввал хуб шурӯъ кард, баъдан иштибоҳ намуд ки рақибаш натиҷаро баробар созад. боз ҳам ҳолати нигоҳдошти тахтапушт инҷо ҳам фароҳам нашуд барои муҳаммад шокирзода. талоши паҳлавонон акнун идома хоҳад ёфт. паҳлавони суғдӣ дар аввал иштибоҳ кард, дар партер хатогии худро ислоҳ намуд. муҳаммад шокирзода шидо гирифт. яктарафа доштан, нақибнишинӣ кардан, ғайриқоида амал намудан. инҷо ҳам акнун муҷозоти худро дорад. нест мақсаде ки дар партер чӣ кор бояд анҷом ёбад, чӣ тарз майдондории паҳлавонон дар қисмати поёнӣ дар замин ҳаракатҳои муфид хотима ёбад. дар фаъолияти имрӯзаи паҳлавонон ин бароси кам мушоҳида мегардад. ҳарду сазовор барои имтиёз буданд, инро ҳам исбот карданд. ҳарду ҳам фикр мекунам инҷо бояд боз муҷозот шаванд, чунки гӯштин зебогии ҷудоро, ҳаракатҳои ба мавриду саривақтиро ва ҳамон масъулияти асосиро дар майдон бояд ҳарчи зудтар нишон диҳанд. ақибнишинӣ кардан ҳаракат бошад, албатта боз натиҷа ҳам ба миён меояд ё иштибоҳи рақиб ҳам ба вуҷуд меояд. ва тарзи дигаре ки мо инҷо баён дорем. саломат бошед. довар ба паҳлавони суғдӣ шидои дуюм дод муҳаммад шокирзода. аммо раванди ин мусобиқот фикр мекунам тарзи дигар буд. шидо инкор шуд. бале, ҳамоно натиҷа баробар аст. ҳарду як вазарӣ доранд. ба имтиёзи тиллоӣ акнун таваҷҷӯҳ мекунем. на, ин тарз акнун суст суръатнокӣ дар ин лаҳзаҳо хеле муҳим аст.
ва пеш аз ин бояд рақибро аз мувозинат берун кард. барои ин суръати тези рақобат дар кор аст. Орипов Фирдавс. Фирдавс Исо. паҳлавонон аз вохӯриҳои ой ҳо ана ҳамин тарз бояд ки хулосаи амиқ бошад ва дақиқан ҳам муҳаммад шокирзода собит кард дар майдони имрӯза. غالبیت به محمد شکیرزاده داده می شود. ва акнун ҷалилзода бо муҳаммад шокирзода дар вохӯрии 4-1 ниҳоии дидор анҷом медиҳанд. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷуфти дигар. шодмон ризоев дастпарвари бошгоҳи варҷишӣ кони гурд, варҷишгари хилъати сафеддошта муаррифиаш кардем ки донишҷӯи бахши дуюми донишгоҳи давлатии ҳуқуқи шаҳри урали федератсияи россия аст. имрӯз ҳам дар замони таътили тирамоҳӣ ба тоҷикистон омад ва дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ширкат варзид. муддаӣ барои шомил шудан ба ҳайати мунтахаби ҷавонони ҷудои кишвар. сабаби ташриф оварданаш ҳам ана ҳамон ноумедии мусобиқоти соли кунунӣ буд ки тасодуфан шикаст хӯрд, ормонҳоро ба федератсияи россия бурд. бисёр ҳам нигарон кунанда буд вазъи ин паҳлавон дар мусобиқаи қаблии сатҳи ҷумҳуриявӣ миёни ҷавонон ва мехоҳад имсол имрӯз ҳам собит созад ки дар ин вазн намуна аст. акнун вақт инро нишон хоҳад дод. саидбакбар умаров рақиби ӯ аз шаҳри душанбе аст. ҳоло ва зариро ба осонӣ шодмон ризоев ба даст меоварад. غالبیت به ریزویف داده می شود. شدمون ризоев бисёр ба осонӣ дар ин давр ғолиб омад ва ба марҳилаи 4-1 ниҳоӣ баромад. غالبیت به حسین فرزین داده می شود. баъди ин ҳоло ҳаким одинаев اودینایوف اسماتوف ва исматов шаҳбоз аз дастаи душанбе 2 баъди чанд лаҳза ба майдон мебароянд. ҳолати буғӣ кардан, фурсате ки таслим намуда, бисёр ҳам ҷуръати хуб кард. ба паҳлавонон, ба мухлисони ашадии гӯштини ҷудо таваҷҷӯҳ мекунем ки бисёр ҳам дар 2 рӯзи сабқатҳо хеле фаъол буданд ва гӯштини ҷудо бароси маҳбубияти хоси худро дорад. одинаев ҳаким ба майдон омадааст. اودینایوف اسماتوف دعوت کرده می شود. اسماتوف بداو تیز می شود. ба паҳлавони хилъати кабуддошта бояд акнун шид додиҳанд, تایوری بیناد чунки дертар ҳам дар ин майдон шуд. اکروموف اکروم اکروموف اقبو ҳаким одинаев 90 کیلو دعوت کرده می شود. اوریپوف مویین муин тағоизодаро ҳаким одинаев дар даври аввал мағлуб кард. исматов дар даври дуюм ба майдон омад, дар даври аввал تایوری بیناد. озод буд.
و زری جمع 100 کیلو توشیت نصفات تیاری بینند. نک بخزاده نکروز حیدرزاده جهانگیر. اسماتов شهباز از دسته دوشنبه 2. کی سفر حکیم‌الدینایف پهلوان سوغدی با خلعت سفید است. لحظه نگاه داشتن حالت تخت پشت. اینجا هم چرا داور اشاره و ورزشگر خود با دستانش اشاره میکند چه حالت مناسبی نگاه داشتی رقیب، همون حرکت پهلوان در زمین. عالمی اعظم اوریپو فیردوس ایسو سنیمان جمع 100 کیلو دعوت کرده می شود. نک بخزاده واخری های 8 یک نهایی را ما تماشا داریم. پهلوانان اکنون با سرعتی تیز باید گوشتین گیرند. آیا یک لحظه دیگر حکیم‌الدینایف هم در مبارزه اولش پهلوان سوغدی بسیار هم در مقابل تقایزاده مهارت خوب نشان داد. حالا شیدو گرفت، هم امتیاز ندارد و هم مجازات شد. توشیت نصفات را دعوت کرده می شود. نک بخزاده نکروز حیدرزاده شهباز جهانگیر. اسماتов اگر این لحظه همین نتیجه را نگاه دارد و تا به وقتی خاتمه یافتن وقتی اساسی آنگاه در مرحله 4 یک نهایی با پهلوان خیلی جسور شادمان رضایف روبرو خواهد شد. بسیار هم فرصتی مناسب و زری پون. بله این ورزشگر اکنون با آسانی حکیم‌الدینایف را شکست داد و به مرحله دیگر برآمد. اسماتov با رضایف قوا آزمایی خواهد کرد. اسمت شهباز داده می شود. بله بسیار هم در دقیقه آخرین جرأت، متانت، استعداد و حرکت های سری وقتی خوب هم بودند. مهراب میرزایوف با خلعت سفید است و اکراموف تیاری بینند. پهلوان ولایت سوغد با خلعت کبود. اکراموف در دیداری اول تیاری بینند. سیدامینوف جمال‌الدین خوشدیلوف را مغلوب کرد، به مرحله دویم را خط گرفت تیاری بینند. و میرزایوف باشد در دور اول آزاد بود و در مرحله دویم به میدان برآمد. از همه اشتراکچیان زیاد در همین وزن یعنی که 23 نفر بودند. سبقت 8 یک نهایی جفتی هفتمش صورت میگیرد. بعد این ما بر واخوری های 4 یک نهایی توجه میکنیم. در گلیم دیگر پهلوانان وزنشان 90 100 و جمعی 100 کیلو الکی در سبقت تسلا بخش قرار دارند. غالبیان با نادرست عمل کردن اشتباهی که بود. اینجا هم اکراموف اینجا فشار را در مقابل رقیبش زیادتر کرد. با این حالت یک بار دیگر توجه میکنیم. سیدامینوف جه سیمختار زاده
бале дар баъди бохӯрӣ тавро бинад оинномаи мусобиқҳо дар низоми дурусти гӯштини ҷудо чунин ҳаракатҳо чунин назарҳо албатта бисёр ҳам муҷозоти дақиқ ва воло дорад. некматзода сайфулло абдураҳмонов парвиз тавро бинад вазни 100 кило вазни 81 кило саймухторзода вазни 81 кило даъват карда мешавад. саид мухторзода ва саидаминов. ҷамолиддин саидаминов аз дастаи хатлони як аст ки дар даври аввал озод буд. саид мухторзода ҳоло ба майдон меояд. бале саид мухторзода дар муборизаи аввалаш абдусаломовро мағлуб кард. саидаминов ҷамолиддин бошад дар даври аввал озод будана ҳамин чеҳраи хилъати сафед ба бар карда. охирин ҷуфти сабқатҳои 8 ниҳоии мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баъди ин вохӯриҳои 4 ниҳоӣ сурат мегирад. саид мухторзода андаке хастаҳол шуд, чуни як давр нисбат ба рақибаш бештар. ой бисёр ҳам дар ин фурсат гуфтем ки хастаҳол аст саид мухторзода. паҳлавони дастаи душанбе 2 иштибоҳ кард. ғолибият ба саидаминов дода мешавад. як бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем як лаҳзае ки ба ҳамон тартиби дуруси пон ин варзишгар ғолибият саидаминов. саидаминов ба дарёфти пирӯзии аввал дар даври 8 даст ёфт ва ба марҳилаи 4 ниҳоӣ баромад. рақиби ӯ икромов аст ва акнун мо ба вохӯриҳои аввали 4 ниҳоӣ таваҷҷӯҳ мекунем. меҳроб ҷонзода бо ҳамроҳии саъдуллоев дар вазни то 100 кило. акнун мо сабқатҳои 4 ниҳоиро боз баъди андаке шурӯъ хоҳем кард. ҳоло дар вазни то 100 кило ки неъматов бо ҳамроҳии абдураҳмонов ба майдон баромаданд. неъматов сайфулло ин паҳлавони дастаи душанбе 2 аст. абдураҳмонов парвиз аз дастаи душанбе 2. вазни 90 кило тайёрӣ бинад. парвиз абдураҳмонов. абдуллоев абдулло, бозиев ҷумахон. зери роҳбарии мураббӣ рауф ҳукуматов машварзӣ мекунад. сайфулло
неъматзода паҳлавоне ки тайёри бина Абдуллоев қоматаш нисбат ба рақибаш андаке пасттар аст, бо хилати сафед аст. дар вазни то 100 кило мо нирӯсанҷии паҳлавононро ҳоло тамошо дорем. Оливер ба Эмуродов дода мешавад. варзишгари кабудпӯш аз майдон берун шуд. бояд ҷиддитар муносибат кунад. 90 кило дават карда мешавад. Абдуллоев Бозиев. Иван Ҷиболоев. Худоев Иззатулло. бале, дар маркази майдон нерӯсанҷӣ Худоев Иззат. матлаби асосии варзишгарон аст. берун шудан муҷозот аст. шидо ба неъматов дода шуд. ин дар асоси ҳамон фишори зиёду саривақтии рақиб ба вуҷуд меояд. неъматов акнун аз боло дошт, аммо боз дар муқобили Абдураҳмонов Парвиз мехоҳад ки як кори боз вазари саривақтӣ буд. ҷолибтарин фурсат буд. Парвиз Абдураҳмонов воқеан заҳмат кашид. вазари ҳаст, дақиқона хеле ҳам дар сатҳи зарурӣ истеъдоди худро ҳам нишон дод. ҳатои пон ҳам дар ин ҷараён хеле ҳам бо сифати баланд маҳоратсанҷии худро ҳам анҷом дод дар даври аввал Абдураҳмонов. даъват карда мешавад бобохонов бахтиёр, анварзода эмомризо. тайёри бина Маллаев Зоидов. бахтиёр бобохонов ана ҳамин чеҳраи хилъати сафед ба бар карда. тайёри бина вазни 81 кило меҳрубонзода анварзода эмомризо паҳлавони хилъати кабуд доштааст. тололи варзиши кони гурд аст. ҷоизадори мусобиқоти қаҳрамонии осиё. қаблан миёни наврасон дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон ҳам миёни ҷавонони имсол ширкат варзид дар Италия бо ҳамроҳии Муҳаммад Абдуҷалилов. акнун ҳоло паҳлавонон дар марҳилаи аввали сабқатҳои вазни то 100 кило қарор доранд. бобохонов паҳлавони он қадар шинохта нест. дасти рости эмомризо тасодуфан ба пешони ҳарифаш афтид. ҳузурхоҳиам кард. рақобат дар марҳилаи аввал сурат гирифта истодааст. ҷавонони баруманди вазнҳои 81, 90, 100 ҷамъи 100 кило дар рӯзи дуюми мусобиқот ба майдон баромаданд. шидо бинобар сабаби нодуруст доштани
بوبو کالونوف бахтиёр бобокалонов паҳлавони сафедпӯш дар доштани гиребон ё сари остини дақи танқисӣ мекашад, яъне дар ҳаракати аввал қапидан. ин ҳам чун барои варзишгар дар аввал бисёр ҳам нақши бориз дорад, вобастагии зиёд дорад албатта барои нирӯсанҷии баъдинаи паҳлавонон. наздик бояд бо ҳам бошанд. غالبیت به ملایش داده می شود. ҳаракат дар вақте боз ҳам самара бахш мешавад, натиҷа бахш анҷом меёбад ки варзишгар ба фосила диққат диҳад, наздиктар равад. дар кадом ҳолат бояд наздик равад, бояд худ донад. шидо ба ҳарду паҳлавон рости гӯштина гирифта истоданд. бобо калонов ду шидо дорад, анварзода як шидо. эмомризо инҷо ҳам имконияти мусоид дошт ки наздиктар равад. барои истифодаи ҳалуки дохила ё боз ҳам пешбо додани рақиб. бубинед ки гоҳ-гоҳ ин ҳолатҳоро нишон медиҳад. дар вақти асосӣ ғолиб муайян нашуд. имтиёзи тиллои ду паҳлавонро дар пеш аст. бахтиёр руҷӯ карда кун, таваҷҷӯҳ кард. бисёр ҳам фурсати муносиб ва зари. чун гуфтем дар хусуси наздик шудан, ба фосила эътибор додан бисёр нақши асосӣ дорад барои варзишгар. дар вақти изофа анварзода эмомризо тавонист ки рақибро мағлуб намояд ва ба марҳилаи ниҳоӣ вазни то 100 кило рохат гирад. ва дар хусуси сабқатҳои 4-1 ниҳоӣ вазни то 81 кило андаке пештар гуфтем. ва ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба муборизаи паҳлавононе ки дар марҳилаи 4-1 ниҳоӣ вазни то 81 кило қарор доранд. меҳрубонзода, меҳробҷонзода, саъдуллоев. саъдуллоев ана ҳамин чеҳра аст. муҳаммад ном дорад. меҳробҷонзода паҳлавоне ки бо хилъати сафед аст. муҷиб дар бошгоҳи варзишии зарафшони ноҳияи ҷаббор расулов машқ мекунад. нодуруст муҷиб амал кард, шидо гирифт. муҳаммад саъдуллоев аз дастаи душанбеи 1, муҷиб меҳробҷонзода аз вилояти суғд. шидо бояд чун дар раванди талоше ки довар ишора кард, ҳоло ҳам дар табло нест ва инҷо ҳам собит мекунанд ки бале бекор карда шавад. шидо тайёри бинадоват 81 кило.
عبدالجلیزاده محمد بسیار هم جسارت کرد. سعداللویف فشار می آورد با طور بوغی کردن حریف رو در حالت پرتری دوچار ناکامی سازد. باز هم مبارزه، باز هم تلاشی محمد و در نهایت هم چی ثمر می آورد. این لحظه خیلی هیجان آور. محمد بروسی بسیار هم تلاش می کند برای خاتمه دادن سبقت پیش از مهلت. نتوانست. کشتن کمربندی هم تمرین کرده است مجیب مهراب جانزاده. شیدا با ورزشگر خلعت سفید داشته. محمد وزاری، چون داور اشاره دارد به این نقطه که وزاری بهاگذاری شد. با نوارهای تکراری اکنون دیگر بار توجه میکنیم. توجه میکنیم بعد حالت خیلی مساعد به لحظه خیلی هم جالبی که میبینیم. دیگر بار از کارگردان خواهش میکنیم این لحظه را بار دیگر هم منظوری ما کنن که در جریان مبارزه بله و حرکت پهلوان چگونه بهاگذاری میکنن. محمد که با خلعت کبود است و تلاشی که حالا میبینیم چی نتیجه به بار آورد. ایپان بهاگذاری کردن و بیاید یک بار دیگر همین ترتیبی درست که دقیقاً ایپان است و دلشد محمد سعداللویف سعداللویف در واخوری اولی چهار یک نهایی غلبه به دست آورد و به مرحله نیمه نهایی برآمد. دعوت کرده می شود محمد شاکرزاده. این واخوری هم بسیار حساس صورت میگیرد. محمد عبدالجلیلزاده با همراهی محمد شاکرزاده. محمد بسیار هم بچه خاکسار، زمینی، کم سخن، همه قوه و غیرت و نیرویش را در میدان نشان میدهد. اشتراکی مسابقات قهرمانی جهان در ایتالیا میان جوانان. پهلوان سوخته با خلعت کبود است. محمد در یک دور آزاد بود. عبدالجلیلزاده در یک دور آزاد بود. در دور دویم پیروز عزیززاده را مغلوب کرد. محمد شاکرزاده در دیدار اول رحمانوف را مغلوب نمود از دسته شهر و ناحیه‌های تابع مرکز و در دیدار دویم هم علیف را شکست داد. حالا در مرحله رقابت‌های چهار یک نهایی قرار دارند هر دو. شیدو با محمد شاکرزاده که جدی‌تر مناسبت کند. نه وزری نیست. محمد سعداللویف انتظار غالب همین جفت است. پهلوانی سوختی هم براسی خیلی خوب ایستادگی کرد.
дифоъро ихтиёр намуд, рафти майдондориро ҳам боз мехоҳад ки андаке ҷолибтар созад, аммо ҳуҷумҳои муҳаммад зиёданд. абдуҷалилов дар баъзе аз мусобиқаҳо нипон ин партофт ҳам бисёр дақиқ ба ҳамон имтиёзи арзанда баробар аст. қиёфаи қиблагоҳаш тағйир наёфт, чунки бовар дорад аз фарзанди худ ки то марҳилаи ниҳоӣ роҳ меёбад ва дар сабқати нима ниҳоӣ муҳаммадҳо гӯштин мегиранд. муҳаммад садуллоев ва муҳаммад абдуҷалилов. غالبیت بر زاید داده می شود. ин мубориза ҳам муборизаи пуршиддат мешавад. сабқати сеюми чорякниҳоии ин вазн шодмон ризоев бо хилъати сафед аст ва заре гирифт. исматов шаҳбоз аз дастаи душанбе 2 дар 20 сония дар 19 сония тоб овардан натавонист имтиёзи аввали вазариро аз даст дод. исматов дигар бора акнун ин партов ҳам дақиқ, бисёр ҳам шоиста ва ҷолиб паҳлавони бошгоҳи кони гурд ҳунарнамоӣ кард ва ба марҳилаи ниманиҳоӣ баромад. ризоев ғолиби ҷуфти дигарро интизор хоҳад шуд. تیاری بینا نازریف حسینov Мисоко акнун ба майдони икромов ва саидаминов баромаданд. икромов паҳлавон аз вилояти суғд аст. иқбол икромов хилъати сафед дорад. саидаминов ҷаҳонгир бо хилъати кабуд аст. ҷаҳонгир дар даври аввал озод буд, баъдан саид мухторзодаро мағлуб кард, ба ин марҳила роҳ ёфт. икромов бошад дар даври аввал хушдиловро мағлуб кард, дар рақобати дуюм ҳам мирзоевро дучори шикаст намуд ва ба ин марҳилаи чорякниҳоӣ омад. охирин сабқати чорякниҳоӣ вазни то 81 кило. утешительни схватки, тайёри бина. муҳаммад садуллоев, муҳаммад абдуҷалилов дар вохӯрии ниманиҳоӣ вазни то 81 килом дар ҷуфти аввал майдондорӣ мекунанд. ризоев ҳоло аз ин зергурӯҳи дигар ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳ ёфт ва ҳарифи ризоев ғолиби ҳамин ҷуфт хоҳад буд. Меҳрубонзода Маҳмадшоҳзода غالبیت به منصور رحمان داده می شود. دعوت کرده می شود نازریف حسینov аз пой доштан иштибоҳ аст. омехта будани ҳамон тамрини ҳам ҷудо ҳам самбо хоҳу нохоҳ дар рафти босуръат ҷараён гирифтани қуввозмоӣ мушоҳида мегардад.
камроншоҳи стопириён ишора мекунад ба Икромов. Иқбол ки ҷиддитар муносибат кунад ва рафти майдондориро ба идораи худ гирад. Сайдаминов чун сафар барот мураббиаш ҳам тавсия медиҳад паҳлавони хуталонро ки раванди сабқат дар 2 дақиқа натиҷа бахш нашуд. Дар вақти боқимонда боз тактикаро дигар бояд кард. наздиктар албатта омадан ва баъдан он ҳалоки дохиларо истифода кардани иқбол ба нафъи кор мешавад, аммо ин маротиба ҳам натавонист. Сайдаминов ҳоло дар муқобили ҳаракатҳои саривақтии рақибаш ҳам муқовимати хуб нишон медиҳад. муборизаро боз ҳам ҷолибтар месозад. Шидо таҳдид мекунад бародари кабудпӯшро. Сайдаминов акнун шидо гирифт. Дақиқаи охирини муборизаи паҳлавонон дар вазни то 81 кило дар сабқати охирини 4-1 ниҳоӣ. ой бисёр ҳам фурсати хуб, имкони мусоидро дарёфт ва Сайдаминов дар ин ҷараён хуб ҳунарнамоӣ карду ғалабаро ба даст овард. Олимпиада Сайдаминов дода мешавад. бо ҳамин тартиб Саадуллоев бо Абдуҷалилов, Ризоев бо Сайдаминов дар вохӯриҳои ниманиҳоии вазни то 81 кило нерӯ месанҷанд. дигар паҳлавонон Меҳроб Ҷонзода, бале Маҳмад Шокирзода ба сабқати тасаллобахш баромаданд. Исматов ва Икромов баъди чанд лаҳзае боз дар рақобатҳои тасаллобахш ширкат хоҳанд намуд. Такрора Меҳроб Ҷонзода даъват карда мешавад. Меҳроб Ҷонзода бинобар сабаби ба майдон набаромаданаш, бале Муҳаммад Шокирзода бидуни мубориза ғалабаро ба даст овард ва аз сабқати тасаллобахш гузашт ва ба марҳилаи мубориза барои медали биринҷӣ ҳаққи ширкатро пайдо кард. Манучер Собиров, Ризқиддин Раҷабов, мураббии дигари шаҳри Ваҳдат, чеҳраҳое ки имрӯз интизоранд, паҳлавононе ки ҳатто собиқадорон, мӯйсафедон, кӯдакону наврасон ба тамошои нирӯсанҷӣ омаданд. теъдоди чун ҳаводорон дар тамоми минтақаи Тоҷикистон дар гӯшини ҷудову гӯшини миллӣ хеле зиёданд. Дилшодзода Алибек, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз вилояти Суғд, Файёз Абдуҷалилзода ва чанд тан аз паҳлавонони собиқи дигар имрӯз ҳам интизори майдонанд, намояндагони ноҳияи Рашт ва чанд тан аз мураббиёну паҳлавонони собиқи майдонҳои гӯштини миллиро ҳам манзури мо карданд. Муҳаммад Фарҳодбеков, ин ҳам дар бошгоҳи Вастан тамрин мекунад. дар рақобатҳои имрӯза фикр мекунам сину солаш андаке бузургтар аст, ширкат наварзид. Саид Муъмин Обидов, мураббии гӯштини самбо ва боз ҳам ҷавонони дигар. Инҷо Деваштиҷ Устопириён, паҳлавони вилояти Суғд аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, дирӯз дар вазни 73 кило ҷои панҷумро гирифт. Саадуллоев бо Абдуҷалилов Муҳаммад.
این رقابت هم بسیار بسیار مبارزه جالب خواهد بود. واخوری اول نیمه نهایی وزن تا 81 کیلو. فیاض بسیار دلپرانه نظر دارد عبدالجلیل زاده و اکنون این پهلوانی که با خلعت کبود است اشتراکچی مسابقات قهرمانی جهان در ایتالیا میان جوانان، پهلوانی خیلی نامور کشور میان جوانان محسوب می‌یابد. در 2 سال اخیر خیلی هنرش رشد کرد و در میان همسالان خود الکی موقع علاهیده دارد. و محمد سعداللهیف هم امروز خیلی از خود استعداد والا نشان داد، مخصوصا در واخوری 4-1 نهایی مقابل مهراب جانزاده موجب ورزشگری باشگاهی زرافشان ناحیه جبور رسولов. هر دو پهلوان ارزاندند برای شرکت در مرحله نهایی جهت دریافت مدال طلایی این وزن. اما میدان همه را نشان خواهد داد. مبارزه پهلوانان اکنون چگونه صورت میگیرد بیاید با هم تماشا کنیم. محمدها حالا در میدانند. غالب این جفت به مرحله نهایی میبراید. از این لحاظ کسبیت هر دو، استعداد هر دو ورزشگر هم خوب است. این را میدان نشان داد. یادآور میشیم که عبدالجلیل زاده در دور اول آزاد بود. در رقابت دوم پرویز عزیززاده را مغلوب کرد. در رقابت در دور دوم در دور سوم محمد شاکرزاده را هم دچار ناکامی نمود. و الان میبینیم که در تلاش هر دو پهلوان هم مسئولیت است، جالبیت است، زیبایی گوشتین. ببینیم که از اون خاطر هر دو موفق نمیشوند تا این سپری گردیدن 2 دقیقه که بسیار استعداد فوق‌العاده دارند. هر دو هم خوبتر میدانند روش کار را، جریان مبارزه را، البته در نیروسنجی حساس نیمه نهایی. از این خاطر امتیاز ستانیدن از یکدیگر برای محمدها بسیار مشکل می‌آورد. محمد سعداللهیف و محمد عبدالجلیلov. دقیقه سوم را تماشا داریم. الان اشتباه نیست، یک حرکتی باز هم به سر کتف. سر کتف این خیلی اصول دوست داشته محمد عبدالجلیلov است. اما سعداللهیف واقف است از این حالت، آگاهی بیشتر دارد که روند این مبارزه چی کار را به سامان میرساند. حریفش در این زمینه مقاومت را چگونه به راه ماند. همه این را فلسفه غنی گوشین جدا را هر دو خوب میدانند. به سن و سال به جوانیشان نگاه نکرده. دقیقه آخرین سعداللهیف کوششی از بالا داشتن رقیب را آنقدر زیاد نمی کند. محمد باشد از گریبان و سر آستین داشتن اولاتر است برایش. یک طرزی که دیگر سمت را نشان داد، به حلق داخل توجه کرد. مبارزه ورزشگران هم در حالت پرتری به میان نآمد.
ба ҳарду аҳсан барои гӯштини хуб гирифтанашон. бисёр ҳам бибинед дар ҳаракату дар муборизаву дар истифодаву ва дар маҷмӯъ дар ҳар як қадами паҳлавонон албатта бисёр ҳам ҷолибият аз он хусус ки ҳам дифоъро бештар ихтиёр мекунанд, ҳам фазоро мехоҳанд ки комилан дигар кунанд ва аз рақиб имтиёз ситонанд. ин хуб аст. муҳаммад дар ҳолати партерӣ қарор дошт. муҳаммади сафедпӯшро дар назар дорем. Саадуллоевро вақт анҷом ёфт. дар вақти изофа акнун барои имтиёзи тиллоӣ ҳарду мубориза мебаранд. дигар бора Саадуллоев кӯшиш кард ки аз гиребони рақиб сари вақт дорад. ба фосила боза чархиш гузашти ин самт эътибор дод, муваффақ нашуд. муҳаммад хост ки партофт барои дарёфти фурсати муносиби ҳолати асико мекунад. мубориза инҷо ҳам бисёр бисёр ҷиддӣ аст. бисёр дақиқаи аввал ба ҳарду аҳсан, ба ҳарду паҳлавон офарин мегӯем. инҳо ифтихори моанд. муҳаммад ба усули сари китф бештар руҷӯъ мекунад, комёб намешавад. муҳаммад абдуҷалиловро дар назар дорам. шидо ба варзишгари хилати сафед дошта Саадуллоев. абдуҷалилов дигар роҳро бояд ҷӯё бошад. Саадуллоев воқиф шуд ки дигар абдуҷалилзода абдуҷалилов кори самарабахшро анҷом дода наметавонад дар ин замина. андаке тактикаи худро дигар кард. ба ҳолати партерӣ ҳарду акнун руҷӯъ мекунанд. Саадуллоев ин корро хуб анҷом надод. барои идомаи мубориза боз ҳарду омода ҳастанд. Саадуллоев андаке ҳушёртар менамояд. муҳаммад бисёр ҳам усули сари китфро дар ҳар лаҳзаҳо хуб истифода мекунад. ҳоло натавонист. барои ин нигоҳдошти фосила нақши хеле калидӣ дорад. муҳаммад андаке бемадор шуд. Саадуллоев бошад, бубинед ҷасорат мекунад. тайёр аст. бисёр ҳам як ҳаракати хубро шурӯъ кард. дақиқаи дуюми вақти изофа. муҳаммад абдуҷалилов кабудпӯш аст. муҳаммад Саадуллоев бо либосҳои сафед шиду таҳдид мекунад абдуҷалиловро. муҳаммад ин ҳушёртар менамояд. Саадуллоев аммо ба муҳаммад шиду надодан ба абдуҷалилов. фавқулода аст андаке бароси. Саадуллоев андаке ҳунараш фавқулода аст. ҳуҷумҳояш зиёданд. ҳуҷумҳояш зиёдтаранд. ин ҳам боз як ҳаракати дигари Саадуллоев. тавсияҳо аз ҳар гӯша зиёданд.
тавсияҳо аз ҳар гӯша зиёданд, натиҷа нест. дақиқаи сеюми вақти иловагӣ аз ҳама рақобати тӯлонитарини мусобиқаи имрӯза. боз ҳам дигар бора шиддо ҳаст. шиддо фикр мекунам ҳаст. бале, довар инро ҳам исбот кард. ҳарду ҳам баробар, дар муҷозот ҳам баробар шуданд. чӣ кор бояд кард? ҳар касе ки заҳмати бештар кашид, аллакай дар ин марҳилаи ҳассосе ки хеле қувваи зиёди ҷисмонӣ сарф шуд, ғолиб хоҳад омад. ана ҳамон заминаи хастаҳолии рақиб ба вуҷуд омадааст. дар партер мубориза бурдани муҳаммад ҷалилӣ абдуҷалилов дар ин лаҳза мушкилтар шуд, чунки нисбат ба рақибаш хеле бемадортар аст. як ҳолати тасодуфӣ акнун ба миён меояд барои кӣ? аниқ барои муҳаммад, аммо кадом муҳаммад ҳоло маълум нест. саъдуллоев руҷӯъ мекунад ба ҳамла. на, нест он тарзе ки абдуҷалилов мехоҳад. бо ин нигоҳдошти фосила комёб намешавад. саъдуллоев бисёр ҳам худро ҳушёртар вонамуд месозад. дақиқаи нуҳуми муборизаи паҳлавонон, тӯлонитарин сабқати мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз дирӯзу имрӯз. дастро озод нагузорад бояд абдуҷалилов. саъдуллоев бошад акнун ҷуръаташ як кӯшиши муҳаммад. бисёр ҳам вақт тӯл кашид. ҳамоно ғолиб маълум нест. 9 дақиқа аз муборизаи варзишгарон пушти сар шуд. роҳи дигарро бояд ҷуст. ҷафт наздик кардан ва дигар усул ба кор меравад. дигар усул. сари кис на, муҳаммад. абдуҷалилов ин корро бояд дигар накунад. саъдуллоев бошад шидо ба саъдуллоев доданд. дақиқаи шашуми муборизаи паҳлавонон.
аз ҳолати буғӣ кардан раҳо ёфт муҳаммад абдуҷалилов. саъдуллоев бошад боз суръатафзоӣ мекунад. андаке ҷаҳида паридан лозим аст. чӣ бугуна ҳолате буд? биёед як бори дигар фирӯз бахтибеков ба баҳси мухлисон хотима гузоред. як бори дигар ҳамин лаҳзаро мо тамошо кунем чӣ ҳолате ба вуқӯъ пайваст. як бори дигар аз ин минтақа баъди таваққуф аст. баъд аз ҳолате ки бетаваҷҷӯҳ мекунем ва баъдан сипаскашаш. сипас лаҳзае ки хеле ҳам мушоҳидаткунанда буд. як бори дигар хоҳиш мекунем аз коргардон хоҳиш мекунем як бори дигар ба ҳамин нуқта таваҷҷӯҳ кунанд барои дақиқияти ҳамин лаҳза. вақте ҳамла чун оғоз мегардад таваққуфро ва ниҳоятан ба ин самт назари дигар довар аз нимаи рости майдон хоҳишмандем боз як барои нуқтаи дақиқи ҳамин самт. воқеан ҳам талошу мубориза хеле ҷолибтар буд. шоистатарин ҳолат буд, беҳтарин фурсат буд ва ҷолибтарин ҳолате ки мо дидем талошу мубориза дар самти бидуни ист ҳаракат кардани паҳлавонон буд ва дар ин ҷо ҳам муҳаммад абдуҷалилов бо ин партофти ҷолибаш ҳам тавонист ки дар вохӯрии нима ниҳоии ин мусобиқот пайваста ва талошу муборизаашро ҳам бале ҳамин тартиби дуруст ва кори шоиста дар ҷараёни рақобат самар овард ва муҳаммад абдуҷалилов аз ин марҳила ба даври ниҳоӣ рохат гирифт. таваҷҷӯҳ мекунем акун ба сабқати дигари вай вохӯрии нима ниҳоӣ. рақобати дуюми нима ниҳоӣ вазни то 81 кило. ризоев ин партов дақиқ ҳам ба имтиёзи аз ин шоиставу олӣ ипон баробар аст. ризоев шодмон бидуни баҳсу гуфтугӯҳои тӯлонӣ дар ин ҷараён рақибро дар ҳолати хеле мусоид дарёфту соҳиби имтиёзи шоиста шуд ва ба финал баромад бо муҳаммад абдуҷалилов дар марҳилаи ниҳоӣ рақобат менамояд. сабқати дуюми тасаллубахш сабқати дуюми тасаллубахши вазни то 81 кило ҳоло сурат мегирад.
исматов дар вохӯрии 4-1 ниҳоӣ аз ризоев мағлуб шуд. икромов бошад дар талошаш муқобили саидаминов натиҷаи беҳтарро ба даст наовард ва ҳарду нокомҳои марҳилаи 4-1 ниҳоӣ ҳоло дар сабқати тасаллобахш қарор доранд. лаҳзае ки хеле ҳам саривақтӣ буд ва исматов тавонист ки ҳарифро бо ҳамон усули буғӣ кардан инҷо мағлуб намоянд. алишер мустақимов довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ин лаҳзаро ҳам пайхас кард ва мушоҳида намуд ва дар ин ҷо дақиқан паҳлавони хилъати сафед дошта ҳарифро исматов дарёфт ва бо усули буғӣ кардан ӯро таслим намуду дар вохӯрии тасаллобахш даст боло гардид ва ин паҳлавон ба марҳилаи баъдӣ барои дарёфти медали биринҷӣ роҳ хат гирифт.